Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Бародаро, хуш омадем ба канали мо. Чӣ хеле ки ваъда карда будем, партияи нав драбилкаҳо омад. Партияи якум ки оварда будем ва ё тамом шуданд. Ин партияи нав драбилкаҳои мощни овардагием бародаро. Молотокдор овардагием, ҳамаш 3 киловатта. Баъд корчаҳои сегменти 12 корчага овардагием бародаро. тавсия мекунем ки навора пурра тамошо кунем, ҳамаи маълумоташа гап мезанем. Нархошад, характеристикаошад, чӣ ҳунар дорад, чӣ надорад, ҳамаи намудша гап мезанем бародаро. Шумо фақат навора пурра тамошо кунед, баъд хуб маслиҳат карда метавонед харидорӣ кунед бародаро. Суроғара гуфта мегзарем, яъне адреса. Адрес ноҳияи Дӯстӣ, собиқ ноҳияи Ҷиликӯл, вилояти Хатлон, дастафкаш ба маслиҳат ай бародаро. акнун навора сар мекунем бародаро. Ин якум драбилкае ки абзор мекунем, и молотковия, яъне болиқадор мегӯянд. И 6 болиқа дорад. Ҳамаш дар комплекташ 4 сетка дорад. Маънаи барои алафи қоқ, яъне майда карда метиҳад ин сетка. Маънаи барои алафи тар. Алафи тарда бе сетка ҳам бизанем мешавад бародаро. Ин ҳам ҳардуш барои алаф ай. Худонда чӣ хеле маъқул ай, хел задан бигирем. Маънаи барои гандуму ҷав бародаро. Ин сеткаш. Ин сеткаи чорумаш на хеле ай. Барои ҷигори ай, ира монда тайёр карда мондагием, ози ҷигориро бо суташ ҷарма мезанем ба ин драбилка. Хоб, мегзарем ба дуюм драбилка. Дуюм драбилка ҳам анам хеле комплектатсия ай. Да комплектш инаи сеткаи ҷигорӣ, мунаиш барои алафи қоқ, мунаиш барои алафи тар. Ира чорум сеткаш ина бародаро. Ира иққати иншоалло ози мо гандум майда мекунем. Инам тайёр карда мондагием рехта. Манаиш бародаро. Ира оли ози алаф мезанем ба иш. Ина пресси беда, яъне рушқа. Онаи алафи ҷигории донагӣ ай. Нигоҳ кунед чӣ қавс ози. Дар давоми навор хуб ҳамира навор карда нишон метиҳем бародаро. Иш 3 киловатта ай, 12 корчага. Ишам ҳам хел сегмент 12 корчага. Ишам ҳам хел. Иш молоткови. Иш молоткови ози ба ин сута мезанем. Ҳамаш 220 волт қати кор мекунад. 3 киловатта ай ҳамаш. Ози дар давоми навор чора задаам нишон метиҳем. хоб бародаро, бо мана иҷа автомат дора. Автомат иҷа волти тока нишон метиҳад, яъне волтметр мегӯянд, чизе мегӯянд. Ина генератораш. Генератораш 3 киловатта 220 волт. Чӣ хеле гуфтем, ина ҳамаш як хеле, фақат аямо корчаш қати якташ бо молоток ай, якташ бе молоток бародаро. Ҳамаш дига ҳама ҷош размерош, дигарош ҳамаш як хел бародаро. Хоб бародаро, якта маълумоти дига метиҳем барои шумо. Иншоалло мо пага 9 январ мо иншоалло як барномаи нав сар мекунем бо тамоми шаҳри ноҳияҳои Тоҷикистон. мо саёҳат мекунем, ба шумо навор карда нишон метиҳем. Барои ҳамӣ дар комментария бинависен, куҷо биравем, куҷоро мо баъзи ҷоро медонем, баъзи ҷоро намедонем, чӣ ҷойҳои таърихӣ бошад, чӣ ҷойҳои маданӣ бошад, чӣ ҷойҳои замонавӣ бошад. шумо пешниҳод кунед, мо иншоалло ҳамун ҷо рафта навор мекунем. баъд бародаро, силкаи инстаграми худмам дар якум комментария мемонам бародаро. шумо ҳатман даромада дар инстаграм моро дастгирӣ кунем бародаро. барое ки бисёри видеоҳо дар инстаграм мешавад. касоне ки
бренд доранд ёе ки истеҳсолкунанда ҳаст, марҳамат муроҷиат кунем ба мо. Рақамомон ҳаст дар канал. Мо чӣ мағоза бошад, чӣ истеҳсолкунанда бошад, чӣ маҳсулоти ватанӣ бошад, ина марҳамат шумода фурсати зур расид. Иншоалло наворҳои зур мешавад, тамошобиншам зиёд мешавад. Иншоалло мо бренди шуморо, яъне брендҳои ватании худмон боша, ина марҳамат мона. Ба мо муроҷиат кунед. Мо як нафар нестем, якчанд нафар блогерҳо якҷоя шуда иншоалло мо пага 9 январ корро сар мекунем иншоалло. Шумо ба мо муроҷиат кунед, мо чизҳои шуморо муаррифӣ карда, реклама карда метиҳем. ҳозир дар давоми навор инами пресси беда, алафи ҷугории донагӣ, ҷугориро бо суташ зада нишон метиҳем бародаро. ҳозир пеш айба нархоша гап зода мегзарем. наиш малатковиш ай бародаро, малатковиш 3 киловатта 220 волт қати кор мекунад. нархи и 3700 сомонӣ бародаро, нархи 3700 сомонӣ ай. наиш корчаҳои сегменти 12 корчага бародаро, ишам ҳамин кора кадам мегира. И просто молоток дора, иш надора молоток. нархи 3600 сомонӣ, ишам ҳамин нархаи сегменти ҳарди наи ҳардиш як хелай бародаро. сута қати ишам задан мегира. мо акнун идоф аид наёмада буд, барои ҳамин гуфтем аиам як санҷиш кунем. дофи гузашта мо аи санҷида будем, иам задан мегира. ҳамин асоси ҳамин чизи хушк боша, яъне чизи қоқ боша, инаи сутатон задан мегира. Чи дом боша, чи сута боша фарқ надора бародаро. нархоша гуфтем, даставкаш ба маслиҳат ай бародаро. нархош ҳамин дар ҷош ҳамин қай бародаро. ин ҳамин ҷада нархаш ҳамин қай. ягонҷа даставка кардем ба маслиҳат ай бародаро. ҳозир алафу донагӣ, сутагӣ заданша нишон метиҳем иншоалло. ягон оператор ёфтум, ҳавай ба навор мегира, ман худам мепартам. ягон оператор наёфтум, баъд як даста майда партофта нишон метиҳем бародаро. бародаро светом ина нав омад. ина ҳозир операторам наёфтум, худам як даста мепартам, бо нишон метиҳем бародаро. чӣ хел мезара. ина баъди хуш кардан ақаллан ай 200 боло бошада. ҳозир ина 217 волт ҳаст бародаро. баъди хуш кардан. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. ина мо сар мекунем. и 12 корчага сегменти без молоток. ина ҳозир ман мепартам, шумо бинед. тез бизанем бародаро, барое ки торик шуда рафтаиста, светомон дер омад. ина сеткаи калонуш, ина бедара ҳамин қазад бародаро. сеткаи калонуш ай мана, сеткаи калонуш мана. ана ҳамин майда ка барои гӯсфандо ино беҳтарин айда. ана акнун бародаро мезанем, ина тахша нигаҳ кунем, ягон чи надора. ҳозир мезанем наи алафи ҷугории донагира, ина ғавс ина дурунш 12 корча ина рафтем.
агар токтон соз боша бисёртарам партоӣ меша бародаро. ҳозир ман 1-2 партоистам камтар. ина бародаро алафи донагира чӣ хел мезанам. мана тон бо чашми тон бинем бародаро. мана ягонта хели калон калонш намонд. ира иншоалло ягонта мол хели пасмонда намемонада. ягон мол ина нигоҳ кунед чӣ хел ма гомда ай ҳамин метрим яктам намемона. ана акнун иноша чӣ мекунем? хоб акнун бародаро инаи сутара зада нишон метем. ҳозир инаи линчара пӯшонем. хоб ина сар метем. рафтем. ина бародаро якне чӣ хел ҷарма кадаги ҷугорира. айда зиёдаш чӣ хеле меша намедонам. якне чӣ хел шуро ҷарма кадаги 100% ҷармаай. хоб хулоса ҳанами бародаро каси харидора ина марҳамат алоқа кунед. рақамҳоро мондагем. телефон ватсап кор мекуна. даставкаш ба маслиҳатай марҳамат.